салому дуруди бепоён ва кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. оғоз мекунем. имшаб мухлисони футболиро бозиҳои ҷавобии даври чорякниҳоии Лигаи Чемпионҳо интизоранд. ба забони мухлисони Барса агар бигирем, сегонаи Рафиня, Левандовски, Ямал имшаб ба ватани Ҳанси Флик ба тамринҳо мераванд. зеро ҳарчанд Нико Ковач дар Сигнал Идуна Парк бачаҳояшро ба умед кардани аст, вале ягон нафаре аз ҷиҳати ақлонӣ солим дар дунё ба камбеки Дортмунд бовар надорад. баъди оне ки занбурҳо дар мулки Каталония 4 гол аз дарвоза берун карданду Ламин Ямал ба қавле Бенсебаини Арабитаборо хурда партофт, дигар дар ягон ҷои майдон интрига намонд. мухлисони Барса бошанд ахиран баъди 10 сол метавонанд аз ҳама баланд биханданд ва ҳеҷ касро гапзанӣ ҳам намонанд. аз як ҷониб агар ҳарифони дастаи Флик хаставу бема доранд, аз ҷониби дигар худи дастаи Лапорта имсол воқеан ҳам зур аст. даромади гап, Барса бо будани Войсех Шенсни умуман талхии бохтро эҳсос накардааст. мушкилии аз ҳама бештарро барои ин тим дар баробари Леганесу Бетис метавонад Интер эҷод кунад, вале дастаи Инзагиро зарур аст ки аввал кори хирсро бар зидди дастаи Кейн тамом кунад. хулас ки дар ин бозӣ миёни ду дастаи собиқи Усмон Дембеле мо чизҳои ғайриоддиро дида наметавонем ва бо эҳтимолияти зиёд ин соли дароз аз дағдағаи зиёд дигар ҳатто дар 1 километрии мухлисони Барса ҳам шишта намешавад. дӯстони азиз, таваҷҷӯҳ кунед ба як эълон. акнун шумо корти дебетии Блекро аз шӯъбаҳои ташкилоти амонатии қарздиҳии хурди Матин ва ташкилоти амонатии қарздиҳии хурди Эмин Сармоя дар Тоҷикистон дархост карда метавонед. корти дебетии Блек хеле корти мувофиқ барои анҷом додани корҳои зарури аст. бо он метавонед ба Узбекистон, Тоҷикистон ва Қирғизистон бо пули миллӣ бе комиссия маблағ интиқол диҳед. ҳамчунин метавонед тавассути корти мазкур ҳам маоши худро гиред, ҳам аз кортҳои дигар суратҳисоби худро пур намоед ва ҳам бе комиссия аз банкомат пули нақд бигиред. агар бо Про обуна бошед, аз суратҳисоби пасандоз фоизи баланд мегиред. агар шумо ин кортро бо истифодаи силкаи дар описания ҳамин видео буда то 30 апрел дархост кунед, метавонед онро 1 сол ройгон истифода баред. онро метавон ба шумораи хориҷӣ бе шиносномаи ё симкорти Россия гирифт. танҳо дархост гузоред ва кортро ба шумо дар ҳама ҷои дар Русия мувофиқ ройгон мерасонанд. вақте суханҳо сари рақобати ҷавобӣ дар Бирмингем, Париж ва Астон Вилла аввал бояд ки ба гапҳои ҳамлагарони виланҳо Морган Роҷерс як бора диққат кунем. Морган ба камбеки англисҳо дар бозии ҷавобӣ бовар дошта мегӯяд ки дар утоқи либосивазкунӣ боварӣ зиёд аст. ба гуфти Роҷерс касе ба Астон Вилла бовар надошт, вале онҳо дар ин мусобиқа ин қадар роҳи тӯлониро тай карданд. ӯ мегӯяд Астон Вилла қудрати камбекро зидди парижиён албатта ки дорад ва мухлисони худиам баъди 40 соли интизорӣ пазмони чунин дастоварди беназиранд. бояд ба ёд овард ки дастаи Унай Эмери ҳанӯз дар мавсими 1981-82 ҷоми қаҳрамонҳои Аврупоро тори сар бардошт, вале дигар кулан ба фаромӯшӣ рафт. ба қавли мардумони офарандаи футбол ин фурсати қуллаест то ки он рӯйдоди таърихиро дигарбора такрор кард, вале зидди ПСЖ-и ҳозира ҳарчанд Морган Роҷерс танҳо ба задани 1 гол даст ёфту, дигар ба ҳамдастагон дар майдон гум шуд, ба хаёлам дар бозии ҷавобӣ ягон кори шоёне карда наметавонад, вале ба ростӣ бачаҳои кордони дастаи шайхонаро ҳам то ба осмон бурдан нашояд. дар футбол дилхоҳ чиз шуданаш мумкин аст ва кӣ медонад мумкин виланҳо аз Вилла Парк Хвича ва Усмонро сархаму гирён ба Фаронса равон кунанд. бар зами ин ду бозии гуфтагӣ пагоҳ рақобати аз ҳама деринтизортарин дар Сантьяго Бернабеу сурат хоҳад гирифт. баъди оне ки Артета дастаи қавии ватанашро дар Лондон бо ёрии истеъдоди фавқулодаи Райс торумор кард, аз хурсандии тӯбчиён дида шодии мухлисони Глор аз Барса бештар шудааст. вале мухлисони қаймоқӣ аз дастаи мардаки қошболо бошанд, баъди ҳисоби 3-0 ба камбеки таърихӣ бовар доранд, зеро дар чунин бозиҳо маҳз аз ҳама зиёд ҷониби Галактикос камбек кардааст ва дастаи Перес ҳам дар амал ба чунин корҳо қодир аст. намедонам бачаҳои Артета дар Мадрид бо кадом услуб бозӣ мекунанд, вале аз ҳар тараф фишорҳо ба мандраж сари бачаҳои ҷавони Арсенал аз дақиқаҳои аввал зиёд хоҳад шуд. дар пешрӯи ин рақобати ҷолибу диданӣ дар Мадрид бояд як ишорае ба он кард ки бисёре аз футболдонон имкониятҳои комёбии Реал Мадридро аз пештара дида камтар медонанд. инро метавон ба чанд омил рабт дод.
дастаи ноқулай будани Арсенал барои Реал ва ҳеҷ вақт мағлуб нашудани он аз ҷониби мадридиён. ҳисоби бозиро ҳифз карда тавонистани Микел Артета мушкилиҳои хатти дифои худи Реал, вале аз ҷониби дигар аз рӯи гуфтаҳои мухлисони Реал агар чунин баҳонаҳоро ҳисоб кунем, онҳо аз қиссаҳои 1001 шаб ҳам бештар мешаванд. аслан марди мубориз бояд кулли чизро як тараф гузошта дар майдон синаро сипар кунад. ана акнун мебинем ки Мбаппе то куҷо баҳри қаҳрамонӣ дар Лигаи Чемпионҳо хизмати бузург карда метавонад. агар коре аз дасташ наояд, пас дастаи собиқаш ПСЖ ҳам дар ин мусобиқаи асосӣ соҳиби ҷоиза аз ӯ пештар мешавад. аз пешравии ғариббачаҳои тоҷик гап мезанем. дар шаҳри Челябински, Россия, бачаҳои тоҷик як дастаи футзал бо номи Наврасон ташкил карданд. дар аввал касе онҳоро ҷиддӣ қабул намекард, вале ҳоло медонед дар куҷо қарор доранд. мавсими гузашта онҳо аз бозиҳои гурӯҳии Лигаи футзали Челябинск бо мавқеи дуюм ба марҳилаи асосӣ баромаданд. бо нишон додани бозиҳои даҳшатбор, ҳоло дастаи Наврасон дар ҷадвали асосии Лигаи футзали Челябинск дар ҷои сеюманд. то ҳадде дастаи сахтанд ки дар яке аз шаҳрҳои калонтарини мамлакати Россия дар муқобили онҳо дастаҳо хеле ҷиддӣ тайёрӣ мебинанд. онҳо ба қатори се дастаи беҳтарини Лигаи футзали шаҳри Челябинск ҳамроҳ шуданд ва ҳозир дар як мусобиқаи дигар бо номи ҷоми Лигаи Челябинск дар марҳилаи ниманиҳоӣ ҳастанд ва бозии навбатиашон бо тими беҳтарини шаҳри Челябинск дастаи Восход аст. дар Челябинск мегӯянд Наврасон ҳатман Восходро мезананд. хулас, ин дастаи футзали тоҷикӣ ки аз ҳисоби муҳоҷирони тоҷик ташкил шудааст, фазои футзали Челябинскро ба ларза даровардааст. барои путу прах, титу пора ва лах кардани дастаи Восход ба шербачаҳои тоҷик дар Челябинск барор мехоҳем. як шербачаи тоҷики дигар дар фазои футболи Туркия ба қавле меҷунбад. ин бачаи тоҷик Саъдихӯҷа Шоххӯҷаев ном дорад. 20 сола аст ва ҳоло дар дастаи Афён Генчлик Спори шаҳри Афён яке аз футболбозони беҳтарини даста ба ҳисоб меравад. ин мавсим дар бозиҳои аматор лига ба задани 4 голу 3 партофти головар даст ёфтааст ва дар бозиҳо аз ҷониби сармураббӣ ҳамчун бозингари асосии даста истифода бурда мешавад. ҳоло дастаи ӯ Афён Генчлик Спор дар аматор лига дар ҷои якум аст ва қарор аст мавсими оянда дар Лигаи якуми Туркия баромад намояд. ана ин пешравиҳои бачаҳо дилхушкунанда аст. гуфтанд ки ӯ аввал дар донишгоҳ бозӣ мекард ва маҳорати олии ӯро намояндаҳои дастаи Афён Генчлик Спори шаҳри Афён дида ба ҳайрат омаданд ва дарҳол ӯро ба даста даъват карданд. ҳатто гуфтанд ки аз дастаҳои Суперлигаи Туркия ба ӯ таваҷҷӯҳ буд, аммо бо сабаби хориҷӣ буданаш ӯро даъват накарданд, чун ҳуҷҷатгузориҳо ба қавле туғрӣ намегирифт. ҳоло ӯ фақат дар Лигаи дуюм ва Лигаи якум ҳуқуқи иштирок дорад. ана ҳамин хел маҳоратҳо дорем ки дар Аврупо ва Амрико рушд доранд, вале дар бораашон намедонем. ана пешниҳоди аҷоиб ба дастаҳои чемпионати Тоҷикистон даъват кунед дар майдонҳои худамон ҷилва кунанд. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.